рӯзу рӯзгоратон ба хайру шодӣ бошад. Бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи Евроголро аз шабакаи телевизионии варзиш пешниҳоди шумо мекунем ва ҳамон тавре ки шумо огаҳӣ доред, давоми чанд рӯзи охир дар чемпионатҳои муқтадири футболи Аврупо як қатор бозиҳои ҷолибу диданӣ сурат гирифтанд ки муҳимтарини онҳоро мо дар барномаи навбатӣ мавриди таҳлилу баррасӣ қарор медиҳем. имрӯз дар студия ҳамроҳи ман ҳамкоронам Бобо Холмуродзода ва ҳамчунин имонбеки Шодибекзод қарор доранд. Хушомадед мегӯям шуморо ба студия ва албатта шурӯъ мекунем аз Англия, чун ин ҳафта низ мисли ҳафтаҳои қаблӣ рақобатҳои ҷолиб хело зиёд буданд, вале аз ин миён мо ду бозиро интихоб кардем, махсусан яке аз онҳо ки бозии марказии давр унвон гирифта буд. Дидори дастаҳои Манчестер Сити ва Арсенал ҳамон тавре мебинем бо торумори калони шогирдони Хосеп Гвардиола хотима ёфт ва чунин ба назар расид ки Арсенал як нав барои он ҳама беэҳтиромӣ, барои он ҳама ба ислоҳ калонгирие ки футболбозони Сити дар рақобатҳои қаблӣ зидди бозигарони шаҳри Лондон доштанд, интиқоми худро гирифт ва воқеан ҳам бартарии куллӣ дошт дар баробари ҳарифи худ. мехостам аз ҳамин бозӣ шурӯъ кунем ва нахуст фикрҳои шуморо марҳамат мехоҳам бишнавам. Имонбек. با عرض سلام و ادب به کل بینندگان عزیز. البته اول میخواستم که برگشت پرویز محمدامین را بعد از رخصتی خود به زبان فوتبال کامبک پرویز محمدامین را باید با البته ما اشاره کنیم. در همین استودیوی بابا خانم‌رضاده اشتراک داشتن ما البته شرف است و نخست البته باید قید نمود که در پریمیر لیگ انگلیس واقعا هم وقتی که با حساب بزرگ سیتی شکست میخورد، البته شکست دادن سیتی البته کل معمولی شکست برای دل خود است، ولیکن ببینید دلکای چهارمین بازی با حساب بیشتر از 4 گل، یعنی که 4 گل سر میدهد و این یک انتی رکورد برای خود دسته گواردیولا شده است. هر از موسم 2021 چنین بار نخست تکرار می شود و زمانی که ارسنال با چنین حساب بزرگ نه تنها انتقام ستانی کرد و خاکسار بودن گواردیولا را هلند را برایش یک بار دیگر یادرس کرد، همچنین امیدها را برای وارد شدن به پایگاه قهرمانی را هم به مخلصان ارسنال امید بخشید و هم برای تحلیلگران فوتبال هم یک امیدی اندک بخشید که میتواند بعد از چنین باخت‌های پیروزی‌های بزرگ زدی یکی از دسته‌های قوی پرمیر لیگ انگلیس شامل پایگاه قهرمانی هم بار دیگر شامل شود. бубинед ки шумо чун ҳамин фикрро гуфтед, ба Бернардо Силва ҳам савол доданд дар мавриди ҳамон бозие ки 2 сол пеш сурат гирифта буд байни Сити ва Арсенал. онҷо ҳам тақрибан бо ҳамин ҳисоб Сити баръакс албатта бар Арсенал ғалаба карда буд ва савол доданд ба Бернардо Силва дар мавриди он ки шумо чӣ фикр доред дар бораи натиҷаи ҳамин бозӣ? ин монанд аст ба ҳамон натиҷаи қаблӣ? ӯ гуфт як фарқ аст. мо вақте бо ҳисоби 4-1 Арсеналро шикаст додем, мо барои чемпионӣ талош мекардем. Арсенал бошад ҳоло барои топ 4 аслан мубориза бурда истодааст. ҳамин чиз то куҷо ба рӯҳияи футболбозони Арсенал халал расониданаш мумкин? яъне онҳо солҳои қаблӣ фикр мекарданд ки Ситиро мағлуб кунем, дар пойгаи чемпионӣ комёб шуданамон мумкин. аммо имсол вақте Ситиро шикаст медиҳанд, ба боло нигоҳ мекунанд, мебинанд ки Ливерпул истодааст. ба ҳар сурат бозиҳое ки ин мавсим Арсенал анҷом дод, бештари он намедонам, шояд бо хатоги тактикӣ буд, шояд бо хатои бозингарон буд, мураббиён буд ки онҳо имтиёз аз даст додану аз пойгаи чемпионӣ дуртар ҳам монданд. фарқи Ливерпул ва Арсенал ҳоло хеле калон ҳам ҳаст ва шояд дар варақ мо мегӯем ки Арсенал дар пойгаи чемпионӣ фаъол аст, вале дар асл аз рӯи бозӣ агар гирем, масалан бозии Ливерпулу Арсенал куллан фарқияти хеле калон дорад. бо он ки Арсенал Манчестер Ситиро шикаст дод бо ҳисоби калон, инчо ҳеҷ чиз гуфта намешавад, чунки Манчестер Сити вақти охир воқеан ҳам заиф аст. гузашта аз ин худи Арсенал дар ҳамин бозӣ ҳамчун дастаи рақами 2 бозӣ кард, чунки тӯб аз лиҳози идора кардан ба фоидаи шогирдони Хосеп Гвардиола буд, вале баъзе ҷузъиётҳои хурдакаке ки дар ин бозӣ иттифоқ афтода, махсусан иштибоҳҳо аз ҷониби дифоъгарон ва нимуҳофизатгарони Манчестер Сити боис ба голҳои дастаи Арсенал шуд. шумо мутаваҷҷеҳ шавед ба голи масалан Эдигор, ба голи Кай Хаверс вақте аксу
ҳамла анҷом мешуд. Яъне аз ин чиз хуб истифода бурд Микел Артета, яъне аз лиҳози тактикӣ ӯ тавонист Хосеп Гвардиоларо шикаст бидиҳад. Аз ин пештар натиҷаи Манчестер Сити ба ҳар сурат бад набуданд. Масалан оҳиста оҳиста гуфта мешуд ки Манчестер Сити ба худ меояд, вале бубинед дар муқобили топ дастаҳо боз ҳам мушкили Манчестер Сити дида мешавад. Чанд рӯз пештар як андешаи вобаста ба ҷараёни системаи як бозӣ ки ин суханҳо ба Валерий Лобановский маъруф рабт доштааст. Аз ӯ пурсиданд ки шумо бозии дастаро зери як бозингар месозед ё дар умум система месозед? Гуфтааст аз ҳама муҳимтар ин система аст. Аммо дар Манчестер Сити бисёри коршиносон шояд 70-80% бар он назар ҳастанд ки бозӣ гирди чанд лидер сохта мешавад давоми чанд соли охир. Масалан Де Брюйне буд чанд муддат дар ин даста лидери асосӣ, Родри буд ки ҳоло ҳарду ҳам масалан наметавонанд кӯмак кунанд. Родри осеб дорад, Де Брюйне дар ҳолати хуби варзишӣ нест. Яъне шояд ҳамин чиз ҳоло ба Манчестер Сити таъсири бад расонида истодааст ки онҳо наметавонанд муваффақ шаванд. Вале дар ин миён харидҳои ҳангуфте ки роҳбарияти Манчестер Сити мекунанд барои наҷот додани ин даста шояд муҳим ҳам бошад. Аммо шумо хариди Абдуқодир Ҳусановро бубинед ба ин даста ки аслан ин як хатоги Гвардиола ҳам буд вақте бозингар як ё ду рӯз тамрин мекунад, як бора дар ҳайати асосӣ бозӣ мекунад ва иштибоҳ ҳам мекунад ва аз лиҳози рӯҳӣ ҳам таъсир мерасонад. Ҳоло ҳамин ҷузъҳои хурдаке ки дар Манчестер Сити ҳаст боид ба нокомӣ ин даста шуда истодааст. Ва бубинед дар пешорӯи рақобати ҳассос бо Реал Мадрид ки гуфта мешавад ин бозии марказӣ рақобатҳои рафту баргашти Лигаи Қаҳрамонҳо ҳаст, Манчестер Сити нишон медиҳад ки ҳоло ҳам устувор нест ва аз ин чиз ҳарифон хуб истифода бурда метавонанд. Барои ҳамин вобаста ба суоли шумо ман фикр мекунам Арсенал хеле барвақт шонси худро аз даст дода буд дар пойгаи чемпионӣ. Ливерпул ҳеҷ гоҳ ба худ иҷоза намедиҳад ки дар ҳатто бозиҳои бузург имтиёз аз даст диҳад ва аз садри аввали ҷадвал поён равад. Вале як нуқтаро бояд ишора кард ки ҳамон давраи буҳрони Ливерпул ҳоло фаро нарасидааст. Кӣ медонад, шояд фаро мерасад, шояд намерасад. Инро вақт нишон медиҳад ва мебинем ки Арсенал имсол метавонад дар баробари Ливерпул рақобатпазирӣ карда дар пойгаи чемпионӣ. Чанд соли охир бубинед Арсенал ҳатто дар бозии охир имтиёз аз даст медод ва шонси гирифтани унвони қаҳрамонӣ дар Англия аз даст медод. Бале, дар давраҳои охир бо хатоҳои худ ва ҷои таъкид аст ки дар ҳамон бозие ки болотар ишора кардем нофаҳмие шуда буд дар марҳилаи якум байни Ҳоланд ва футболбозони дигари дастаи Арсенал. Яке аз онҳое ки ба ӯ гӯем сухан гуфта буд Ҳоланд нисбати ӯ ҳамин бозигари ҷавон Скелли буд ки ҳатто ту худат кӣ ҳастӣ ба ҳамин маъно Ҳоланд нисбати ӯ суханҳое гуфт ки чандон хоксорона набуд, чандон боадабона набуд ва ҳамин футболбоз аввалин голи худро дар ҳайати дастаи Арсенал маҳз дар бозӣ бо Манчестер Сити ба ҳадаф расонд ва фикр дорам мактаби Арсенал ки воқеан истеъдодҳои хубро ба воя мерасонад, шояд дар оянда Скелли дар сатҳи баланд бозӣ кунад.